ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ба ҳамаи шумо миннатдоригии худро баён мекунам, ки ин муддатое ки мо набудем, моро пурсидед, видеоҳои моро интизор шудед. Марҳамат, инак видео пешниҳоди шумо мегардад дар бораи материалҳои 10 сомонаи корвон. Ина материалҳои ваяй хитои бозор буд, ҳозир тарафи корвон кучондагияни материалҳора. таги нависот тарафи корвон сити дуюм рядда қарор дора. контейнерҳои охирон. касое ки дар Тоҷикистон ҳастанд ва харидорӣ кардан мехоҳанд, марҳамат биёед, бинед ва баъдан боз ба хости дили худтон интихоб карда харидорӣ намоед. инами туро, шифон, тур, чизе ки ҳозир ман нишон метиҳам, ҳамино ҳамаш метраш 10 сомонай. баъд оз бо якчанд материалҳои ғафс ҳам ҳаст ва ё нархошон дигартарай, озир ман мефаҳмонам. набинед ё шолкан сурх дора, кабуд дора, навбаеш ҳастай, савз дора. ино аввал хеле зиёд буданд, ҳозир ки мавсимаш гузаштагиай, фақат ами ваёш мондагиёша дурун дуровардиян, камаки мондагиай, дохили ами контейнер дуровардагиян. марҳамат бо худтон омада аз наздик бинед. анаи тарафам 10 сомониян. на марҳамат. дӯстони азиз, анаи материалҳои ғафстаракаш аллакай нархошон 15 сум, 20-25 сомон мешава. ҳозир ман барои шумо бо вая нишон метиҳам, меха нишон метиҳам барои костюмча духтан, палто духтан. ва ёрам шумо бинед. агар ки ба шумо писанд боша, метавонед ки заказ кунед ба нами хонагиётон. касое ки дар Русия ҳастанд, метавонед ба ягон амин хешу табор заказ кунед, сони шумода равон мекунам. инаи турои сиёҳ 10 сумияй метраш барои кардиган духтан, барои янамин вай духтан, безрукавка духтан хушрӯвай. ана ино дӯстони азиз, мехора бинед. ино метрошон 50 сомонай. ҳар ранг дора. баъд ваёшам ҳархелаяй, гулшам ҳархелаяй. дӯстони азиз, и вайша бинед, коричневиша бинед, бо дора сафед, бежви сафед. анаи оранҷеви дора, ранги ваяй ламаяй. наи палтоёе ки ҳозир биромадагиян, и чизаш гулаш ранги ҳавай палто. 1 метраш 50 сомон инора. дӯстони азиз, шояд ки бо арзон кунанд, шумо аз наздик биёед, бо анамин нарх наво карда баъдан харидорӣ намоед. дар чанд ҷои дига ман ҳамин чизора пурсидам, дар чанд ҳамин контейнери дигаш боша, ҳамин мехо 80 сомон, 90 сомонанд. нархи 1 метраш. инҷара бинед чӣ хел рангу дора. салатови ранг. инора барои ягон варатник ё ки барои кӯдак духтан созай. барои кӯдак да ягон безрукавка, палточай будӯзи хушрӯи рангу. инаи сиёҳа бинед. ишам ҳам хел нарх 50 сомон 1 метраш. анаи барои шӯбача сафед. ана ин намуд бо сиёҳош ҳастай. ҳозир ман мебинам агар берунда боша, ин сиёҳора бо дар берунам нишон метиҳам. анаи сиёҳаша бинед. ғафси хушрӯ. мехшам мехи нағз. грязнорозовый рангшам хушрӯира.
хулоса намхе вайо дора, ранго дора, гуло дора. шумо ки омадед бохтон аз наздик мебинед ва агар хости дилтон ёфтед метавонед нарх наво карда бо савдогар баъдан харидорӣ кунед. ин тарафда дӯстони азиз ина бинед аз берун бо инаи хе ваюш ҳастай. Тигр бори ҳастай, гили тигр дора, ана ино ҳастай. Инора рости нархша напрасидам, иш арзонтарай, ба фикрам 25 сомон ё 30 сомона 1 метраш. Ана кожа боре доран, ана и вай доран. Бинед барои палто духтан ин материалошонам хушрӯ. Ана кожао дурунуш бошам хе чи дора, ғафсай бинед пашм дора. ҳам сиёҳш ҳастай, ҳам коричневиш. ира барои палтои занона, барои мисол мардона духтан бисёрам хушрӯ меоя. ана и ҷои дигарай аллакай. ин 1 метраш 80 сомон будай, бо арзон мешава инамуд меха. и дигар контейнерай. дӯстони азиз, розвиша рости напрасидам нархаш чандай, вале анамин сери сиёҳуш боша ҳамин нархай. 80 сомон 1 метраш. марҳамат, тамошо кунед, иҷода ҳар хела материалҳо ҳастай. мисол барои духтани туника, куртаҳои зимистона, ина ё 25 сомон 1 метраш. шумо агар ки курта поча кунед ё ки ин материалҳо фақат курта мешава, куртаҳои дароз метавонед ба ласина пӯшед, ами 2 метрӣ мегиред, мераса. мисол 50 сомон да мегирӣ, ба ҳазур курта меброя. инаям 25 сомон. баъд аз ана ин клетчиё дора, клеткагиё барои духтани сарафан, куртаҳои мардона бисёрам хушрӯ меброя. ё ҳозир бо мебинем. агар ягон чи дигар ёфтам бо ма ба навор мегирам. дӯстони азиз, пешниҳоди шумо мекунам. тамошо кунед. ҷа ҷои румолояй. ин ма ҳозир да ҳамун дуюм ряди таги нависодаем. дӯстони азиз, ана ин рангошам ҳастай. клеткагиёра чӣ хеле гуфтам, ино ҳами аз 15 сомон боло ҳаминора меёвед. 25 сум, 20 сум, 15 сум ам хеле нархошон. нархи 1 метраш. ин шабинед чӣ хушрӯай рангшам. аз ана ино ҳастай. инора нархша напрасидам дӯстони азиз рости. ям барои палто духтан, барои мисол безрукавка духтан хушрӯай. иҷода дӯстони азиз, таги нависояй якм ряд бозор надромада. анамин як контейнерда анами абаяҳои хушрӯ мефурӯшанд. ҳар хелаяй. ами бонувони мо бисёр пурсон шуда буданд дар бораи абаяҳо. марҳамат, тамошо кунед. ино аз 150 сомон то 280 сомонай нархошон. омада бинед ва интихоб кунед. бинед чӣ абаяҳои гуногун доранд.